президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 11 декабр дар маросими ифтидои ду бинои нави истиқоматӣ барои кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар кӯчаи Саъди Шерӯзӣ шаҳри Душанбе иштирок карда ба 120 корманди Кумитаи давлатии амнияти миллӣ хонаҳои навро супорида ба онҳо ҳамчунин ҷиҳози рӯзгор аз қабили телевизор, яхдон ва мошини ҷомашӯиро тӯҳфа кардааст. Хадамоти матбуоти президентӣ хабар дод, ки ин ду бинои нав аз 12 қабат ва 124 манзил иборат буда, бо 2 лифт ва дастрасӣ ба шабакаи гармдиҳӣ таъмин мебошанд. Гуфта мешавад, ки ин ду бино дар тӯли 3 сол бо ҷалби мутахассисони баландихтисоси маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои шаҳрсозӣ сохтаанд ва саҳнаи бинои нави истиқоматӣ бо завқи баланди зебопарастӣ оро ёфта, майдонча барои бозиву дилхушии кӯдакон ва нишастгоҳи замонавӣ бунёд карда шудааст. Эмомалӣ раҳмон рӯзи 11 декабр дар кӯчаи Саъди Шерӯзӣ ҳамчунин барои сохтмони як бинои истиқоматии 16 қабата бо 128 манзил санги асос гузоштааст.